ассалому алайкум дӯстони азиз, созе назен саломатиё хубай духтарако. Имрӯз наворе мешавад ки бисёриҳо интизор буданд дар бораи нархи мебел, курпача ва сандуқ. Иҷа чанд бор шид ман аз иҷа видео дорум. Медонам ки бисёриҳо харидагӣ ҳастанд, розиянд муштариҳо. Марамад бори дигар чунин навор пешниҳод мегардам. Бозори Корвон, бинои Корвон Сити, якум ошёна, магазини 91 пеши Амунат бонк духтарако. Мана тарафи пажарка дар бинои Корвон Сити касе намедона. Хулас рақамашона мемонам, доставка доранд, установка доранд. Духтарако инаи спальни гарнитур марҳама нигоҳ кунед. Бори новинкай комплекти беҳад хушрӯ шифонер шаҳмиятин калонай. Ина болода ойнаш, тумбучкош, бадана диваншам калонай. Баъд матрасшон духтарако баланди медицинскай. Матрасҳои беҳад хушрӯай 15000 сомона. 15000 сомонай бо арзон мешава. Марамад метавонед ки бо худтон катишон ҳамсӯҳбат шида дар бораи нархҳо, дар бораи арзон шиданшон маълумоти бештар аз хучон пайдо кунед. Инаи пуштангитон чандай? И комплектш кати вайш диванашу ойнашу вайш комплектш ҳамаш 8000 сомонай. То охири навора бинен духтаро арзоноям ҳастай ва ёра нишон метем. Иёш чанд сомон? 6500 ира бинен чихе хушрӯ. Инаи комплектш 6500 сомон. Иам ами диван, матрас, ойнаву тумбучкош кати 6500 сомон будай. Диден хушрӯ. Аз ҳисобе ки ҷо камай, мисол комплекто баъзенаш ҳамиш фанерош тоқай, баъзеаш фақат дастуратай. Анаи гарнитура бинен духтарако, спальни гарнитури фасони хушрӯви дига. Ира шифонерш кадомай? Я мана диванаш тамошо бино. Бинен чиқа диванаш хушрӯвай. Ана шифонерш баъдан бо ойнашу тумбучкоҳош. Иш чанд сомай? 7000 сомон. Марамад бинен ба матрасаш чихелия? матраси медицинский кати 7000 сомон. Марамад духтаро нархҳои ино беҳад хубай. ҳози арзоношам нишон метем. Бисёр вақт комплектҳои арзон мепурсанд. Доставка установка доранд. Доставка установкатон беплай. Мана дохили ҳамин мебелда медроя бе сум. Ина ин комплект 5500 сомон. Диден чихе хушрӯвай. Мана диванша диден тагш хе насос автоматически маҳкам мешава бо сандуқча доштай. Нархшон 5500 сомон. Бо айдам арзонтарам дорен. Анаи модел 5000 сомонай комплект. Инами диван, шифонер, ойна 5000 сомонай бо арзон мешава. Хулас нависеншона и хели моделҳо бисёр доранд, арзонову қиматову. Хулас ҳамаи чи ҳастай дар ин нуқтаи савдо. Ино чанда? 14500 сомон. Иё моделҳои классически буда. Диден чихе модели хушрӯи новинка. Мана беҳад фасон. озимаш мода нишон метам. И модел чи? Инаи моделш 13500 сомон. бисёриҳо моделҳои қиматтар мепурсанд. Барои ҳавай бинен духтарако. Аз иноям дар кортон боша метавонен дархост кунен, доставка установкатон мекунанд. Мана бинен ишам чихе хушрӯвай. Ана иш фасона. Иш чанд сум? 16000 бо арзон мешава духтарако. Мана и Хурем Султон ном доштай. Ами ҳамаш комплектш. Ишама 9000 бо арзон мешава. ин моделш 9000 сомон бо арзон мешидай. Мана ҳаст бо аз ин модела. Мана ин модел чанда? Иям 9000 сомон. Анаи чи? 11500 сомон. Анаи моделам фасон духтарако. нигоҳ кунед 11500 сомон. духтарако ҳама ино бо арзон мешаванд. ҳамроҳи хучон бо метавонед ки ҳамсӯҳбат шавен. нархҳоро боз ҳам арзонтар карда доставкатон мекунанд. Иш чи? 10000 сомон. иш 10000 сомон. ҳама ино матрасҳои хушрӯ доранд медицински. матрасҳои 20 сантиметре будай. баланди хушрӯана. И борои новинка ҳамаш вакуумни будай духтарако. Мана ҳамаш вакуумай дарошон. Мана хулас бинен. Мана
Вакуумни ами кушодаки карӣ худаш автоматически маҳкам мешава. خلاص بینین دخترکو مدلای نوین کاره کسونه که سپالنی گارنیتور گرفتنیان عروسکو اینا مرحمت بیاین بهترین نقطه سودای با یگان نمود 6000 7000 8000 هم خیلی داشته نمونورم نشون تین مدلو بسیارای حاضی انا نگاه کنین دخترکو 6000 سومون دیدین خشروچه همه کامپلکتی فاسون 6000 سومون بسیاری ارزان میپرسن برای هوای بیشتر ارزانش ما پیشنهاد میکنم یم 6000 سومون من دخترکو کسی سفید میخواست سپالنی گارنیتور بعد با ارزان باشه پس اینا مرحمت اینا می نقطه سودا ده هست یک بار دیگر تکرار میکنیم بازار کاروان بینای کاروان سیتی یکم اشیانا 91 مگازین رقمشون هست در اکران با برای معلومات بیشتر خچونده نویسین چند سوم استنکا دار 6000 سومون دخترکو نگاه کنید ایش با ستنکا داره دیدین هم شفنر داره هم باینش در ستنکا شای 6000 سومون مرحمت از اینا میتونین درخواست کنین اینا مدلو بسیاره ایجاده چی مدل میخواین است دیوانی توقع چند سوم سر میشه دیوانی توقع 1200 سومون سر میشه من همین دیوانی همین یکنیم بدوی 1200 سومون سر میشه این همین دیوان یکنیم بدوش 1200 سومون سر میشه بسیاری دیوانی توقع هم میپرسن از شفنرهای توقعتون چند سوم سر میشه من همین شفنری رولیکی داریم 3000 سومون من انا میخلی شفنر شکاف کوپه 3000 سومون بوده دخترو اینا کسونه که شفنر توقع پرسیده بودین مرحمت با برای معلومات بیشتر خودشونده نویسین مترس هم جداگانه میفروشن دیوان شایم شکاف شایم چیزی که با توقع خوین خرین دارن انا بعداً با ایجاد یک چند مدل دیگر نوین کار نشون میتیم با کرپچه و صندوق را بعد میفهمونم ایو چند سومن 7500 نگاه کنین دخترو خوشرو ایو همش با استیلوی نوینکا نبروی پیشم ده نبود انا نوینکا ایو با اومدگی بدیان بینین دخترو 7500 سومون چقدر گارنیتوری خوشرو منه материалошон هم нағзам ба қуввата на мана белорусский чисто красное дерево на и чанд сум буда 13000 сомон белорусский красное дерево диваношон калони шур якашто стундор ҳамаш гул ина диди ҳамаш кандакорӣ дорад хулас нархша бинен бо биёен ай пеш катихчонам суҳбат шавен арзонам мешавад чизе ки мегирен доставка установка доран чи хеле гуфтум ина кадом модели шумода маъқул мешава нависед баъд медонен духтаро хоҳен шумо нависен шуна ҳамашуна сураташуна мепартояна ба ҳазур хутон тамошо карда интихоб кунен мана ин модело чандай зияда модели навам ҳастай урам нишон метим духтарако и чанд сум инаи 7500 сомон ина бисёри ҳози бо тёмни гирифтастиян мана 7500 сомона комплект анаи чанд сум инаи 6500 сомон ай диден чӣ хел хушрӯча бисёриам хел стилора мепурсан марамат аз инам ҳастай нархшам дастрас 6500 сомон ана баъдан духтарако иҷада курпачои фасон комплектҳои фасон дорана бори навинка марҳамат комплектотон ай чанд сум сар мешава 1700 сомон хамилён 1700 сомон ина нигоҳ кунед духтарако 4 курпачаву 4 болишти 3 метра болишто майдаву курпачаҳои 3 метра хулас комплекташ аз 1700 сомон сар мешава хамилён айна нигоҳ кунед чӣ хушрӯвай бо мана нархи оптовиш анами нархай 1700 сомон ай вишивкадоро чанд суман ане борои вишивкаро 2300 суми кадагим анаи вишивкадоро 2300 сомон ина диден намҷа чӣ вишивкадоре ҳастай ҳамроҳшон болиш доранд 2300 сомон ина ино 2300 сомон иёш чӣ иношам 2300 сомон ин хамилёни туркияи ин тридияи и чанда туркияи 4000 сомон и дигаришам барангишам ишам 4000 ина иди намудуш 4000 сомонай пахтадор нигоҳ кунед чӣ вариантҳои хушрӯ 3 метраи пурраи хушрӯ мана духтарако
ана ё 3,5 анай бори новинка 3,5 сомонай бо арзон мешава иноям амхе бинен иҷа ҳамаш вишивкаяй инаи рам рози мода шидагияй ина чанд та распетка дора духтарако хоҳен ина аз курпачаоям аз комплектои курпачаям дархост кунен доставкатон кунан анаи чанд смай болода вишивка не инаи манамин о анаи черепашка 2200 сомон 2200 сомон уна курпачаоша бинен чихе хушручанд мана бисёриё мепурсанд марамадина курпачаош мана болиштош 2200 сомон комплекти пахтадори хушрӯ инаи сафедам фасони 4000 ая ина 4000 и дутаи чи 2300 сомон ана иёш боша ҳамаш акция шидагиай пахтадор 2300 сомон духтарако дер накунен ҳатман биёен ай пеш бинен бухтон иам 2300 ай сери инам 2300 инаи моделшам хулас бинен модел бисёрай ҳамаша арзон кардагиян успед кунен духтаро аз акция истифода бурда пеш аз ид харидорӣ кунен ана баъд инаи нигиндор чанд сумай ҳамин як комплект охириш мондагия дига ин материал несай 5,5 нархи ҳам пешинаш истодагия барои сандура нигоҳ кунен инам болиштош ҳамаш нигина дора фақат болиштош дора и комплект фақат болиштош намхали нигинаи фасон дора барои арӯсако хушрӯй комплекти охиронаш мондай 5,5 сомонай уна ваяя курпачош мана курпачош беҳад хушрӯй ҳам качествои материал ҳам худаш ҳам духтуш хулас духтарако касе ки бо мехоҳад ки падзакас курпача гира мисол 3 метра не 2 метра 5 метра ё шумо метавонед ки нависеншона ино заказам мегирана кадом материали махқулаитона тайёр мекунан доставкатон мекунан рақамошон ҳаст катихчонам суҳбат шавен ана ба духтарако нархи сандуқора мехом шумо да гап занам бинен чихе ҳамаш фасонак ино нархошон чандиам 650 сомон инами тараф ҳамаш ҳама инамино 650 сомонӣ ина касе ки доставка мехоҳад дархост кунен доставкатон мекунанд 650 сомон инаи диден иди тарафай бо ҳам аз пеш кушода мешавад ҳам аз болош ира бинен чихе хушрӯ ина инош бо борои новинка иёш чанд пулай инам 650 сомон барои арӯсако бисёр мепурсанд сандуқ вақтои охир нигоҳ кунен чихе сандуқҳои хушрӯ омадагиай марҳамат омада ай пеш бо хутон бинедиден ино ҳам аз пеш кушода мешаванд ҳам аз болош хулас 650 сомон фасонакай мана ба қуввати хушрӯ 650 сомон иҷада дига моделам аст дига моделшам нишон метем ина ино 500 сомон шудаи духтаро бинен нағзакак инаи распеткашам ҳастай марамад агар хоҳен ина 500 сомонашам дархост кунен инаи модело чандай инаи мебелниё 550 сомон ҳамаша ина нигоҳ кунен 550 сомонӣ мана 550 сомон касе мебелни сандуқ пурсида буд качестваш нағза инаи чанд сумай чанд сумаи чанд сумай и 400 сомон ай духтарако марҳамат метавонен ки аз инам дархост кунен духтарако бисёриё сандуқҳои янамхе майдаам мепурсам барои курпача марҳамат ина сандуқи майдаам доран карнакурӣ нархиш 400 сомон як бор дигар такрор мекунем бозори Корвон тарафи пажарка бинои Корвон сити якум ошёна инами 91 магазин пеши амонатбанк мешава и тараф ҳама 650 сомон аз ин тараф ҳама 650 сомон марҳамат ина кадомеша ки мегирен 650 сомон мана доставка фақат дохили шаҳр да доранд доставкатон чанд пулай дохили шаҳр доставка бепулай дохили шаҳр дар мана марҳамат метавонен ки дархост кунен